Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубе нағзин духтаро. Галои нави қадимӣ омада биден чихе фасонак аҷоибот хушрӯ. 3 метр шая? 3 метр 230 сомон духтаро. И цвета биден чихе хушрӯ, не обычный морковный цвет. Баъд ина ранги сабзи чисто бибиёмон мепӯшидагӣ. И заводи ина қоҳастушон канда. Хабад меканем иҷга мехаридорӣ карда духтаро, баъд наклейнкаҳошона меканем. 3 метр 230 сомон духтаро. Чанд та ранг дора. ҳам хе хушрӯ аҷоибот материали шерсай мулоимак бовар кунед дар хотирам ҳаст дар хонавода ҳама айнами глои миноипшид аҷоибот хушрӯ. Ина ранги сирх гӯшт садбарги глои зинда дора. Рангиш сафед рангиш ина сафед галча дора аҷоиб хушрӯ. Ина оранҷевый цвет ишам ҳами хеле морковни тёмни духтаро торика короче беҳад фасон нархошон ҳамаш яхелай. Духтаракои хушрӯи ман сурат надорам, ай видео скриншот када рой кунем, заказ қабул када доставка равон мекунем. На 230 сомон.